کار در ساحه مذکور تنها با مهاجران مهنتیه که یعنی که تاکسی کار کردن منع می شود و این از سال 2026 بعد که مهلت ریستر به انجام رسید. سلام тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. чихеле ки аз номи видео диден аллакай маълум аст ки дар чӣ масъала суҳбат мекунем. ҳамин касое ки тамошо кардаесен як лайк гузоштана фаромӯш накунед. нафарое ки мехоҳед границаи Қазоқистон пересикат кунед, ширкати боваринок ва нархи арзон номерошон мебирояд зангшон бизанед, бо номи мо гап занед, скидка мекунанд. дар вилояти Волгоград аз соли оянда барои муҳоҷирон кор дар соҳаи маориф, тандурустӣ, ронандагӣ, тиҷорат, таъмири нақлиёт иҷозат дода намешавад. яъне ки боз як маҳдудияти дигар дар як шаҳри Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ. гуфта мешавад ин маҳдудиятҳо ба иҷро медарояд. кор дар соҳаи мазкур танҳо ба муҳоҷирони меҳнатие ки бо патент кор мекунанд манъ хоҳад шуд. яъне муҳоҷироне ки патент қати кор мекунанд шаҳрвандӣ надоранд ба ҳамин касо тааллуқ дорад. бояд гуфт пас аз ин дар Москав манъи кори дар минтақаҳои алоҳидаи Русия барои муҳоҷирон бештар гардид. ҳамчунин баъди воқеаҳои рейдҳо таъқиб ба муҳоҷирон ҳам авҷ гирифт. боз дар чандин шаҳрҳои Федератсияи Русия дигар низ маҳдудиятҳо ворид карда шуд ва огоҳ карда мешавад ба муҳоҷирон ки дар ҳолате ки қувваи қонунии худро ин пешниҳод қабул мекунад, аз ин корҳо даст кашанд. яъне ки дар шаҳри Волгогради Федератсияи Русия ана ҳамин ҷойҳое ки мо номбар кардем, махсус дар соҳаи тандурустӣ ва махсус дар соҳаи хизматрасонии мошинҳо, яъне ки таксӣ кор кардан манъ мешавад ва ин аз соли 2026 қувваи қонунии худша пайдо мекунад. ҳар чизе ки пешниҳод мешавад ё қонуне ки ба имзо мерасад, аз 3 моҳ то 6 моҳ муҳлат дар коре ки қувваи қонунии худша пайдо кунад. ин буд информатсияи нав. акнун комментарияҳоро хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. бародари азиз, кадом нафари шумода стоматологи тоҷик дар Москва дар кор бошад, номерош мебирояд занг бизанед. беҳтарин духтури дандон дар Москва бародари тоҷик хизмат мекунад. Шарипова нависонда. вазъиятҳо хеле вазнин шидесад дар Москва. имшаб дар имара калидормона шикастанд, дар омадан милитсия. имрӯз дар кор. яъне ки ҳозир рейдҳо болои ҳам шидесад. баъде ки муҳлати реестр ба анҷом расид, ҳозир дар тамоми ҷойҳо бигем рейдҳо ташкил кардагиянд, чӣ дар хонаҳо, чӣ дар тарабхонаҳо, дигар ҷойҳо. чихеле ки дар шабакаҳои интернетӣ видеоҳошам дидесен, ба ҳама маълум аст ва ба ҳамин хотир боэҳтиёт бошед. Асоев нависондаи. Салому алейкум ака. Патент дорум, ҳамаи документа дорум. Мигратсиони картара гум кардам. Чӣ хел васнавид кунем? ба мигратсиони центр рафта муроҷиат мекунед дар ин масъала ва оиди мушкилии шумо роҳи ҳал шад, мегӯянд ки бояд чӣ кор кунем. Зиёев нависондаи. Телефонҳо тамоман кор накардесанд. дар программаи Амина рост бошад? дар программа кор накарданаш дар хотире мебошад ки ҳамин приложения дар телефонҳои Android кор мекунанд, яъне дар iPhone кор намекунанд. ва ҳозираш да баъзе нафарҳо ҳамин приложениям хушро намефаҳманд, мумкин аз ҳамин сабабам ҳастад. Раҳимзода нависондаи. Салом брат, бе трудовой броем депорт мекунанд. вақте шумо бе трудовой договор кор мекунед ва патент дошта бошед, дар ҳолати патент гирифтан то 2 моҳ агар ки трудовой договор накунед, аллакай шумо нелегалӣ ба ҳисоб меред, яъне патенти шуморам бекор мешавад. Холов нависондаи. акай Сорбон, айкарона қарздор бошӣ, насворида бошӣ, рафта метавонӣ Тоҷикистон. агар ки шуморо дар суд додагӣ набошанд, бале, агар дар суд дода бошанд, визди шуморо вахтият мекунанд. як нафари дигар нависондаи. Салом ака. ҳамин патенти Москва ва Подмосковъ як шидагия ё не? Пешакӣ раҳмат. ҳозирача шидагӣ нест, лекин дар моҳҳои наздик мақсад гуфтугӯ шидагия пешниҳод шидагия ки ба як патент дар чанд шаҳр кор кардана иҷозат медиҳад. Набиев нависондаи. чем кадом посредник сум дода регистратсияи бумажнӣ кардан, лучи телефони Android гирифта бо приложения Амина худамонро ба қайд гирем хуб аст, беҳтарин аст. ҳазор раҳмат ба падари Аминаро баровардагиҳо. бале, дуруст қайд кардем. чем ӯе ки посредникҳо мекардан регистратсия ва аз ба задани мегирифтанам проблема борои проблема мешид,
анами амина ҳозир беҳтарин вариантай мардум одат кунанд. Оҳиста оҳиста ҳамун регистратсияҳои қоғазӣ аз байн мераванд. Қамариддин нависонда: салом брат, саволи мара ҷавоб деҳ. Граница бирам, VPN ягон проблема мешавад брат? яъне истифодабарии VPN-ам дар Федератсияи Русия манъ кардагиам, ҷарима таъин мекунам. Як нафари дигар нависонда: салому алайкум ака, ман патент дорам, метавонам продлит кунам? Илтимос ҷавоб диҳед. Продлити патент дар як ҳолат метавонед шумо, агар трудовой договор дошта бошед, то 3 маротибара бе гузаштани граница метавонед ки продлит кунед. Агар ки надошта бошед, мутаассифона бе гузаштани граница наметавонед продлитиш кунед. Зинда ва сарбаланд бошед, саволҳо бошад бинависонед. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо nigaҳбон бошад.